ҳасани рӯҳонӣ президенти Эрон рӯзи 3 июн гуфтааст, дар сурате ки ҳушдорҳо ҷиддӣ гирифта нашаванд ва коронавирус дубора авҷ бигирад, масъулон маҷбур хоҳанд буд маҳдудиятҳоро дигар бора ҷорӣ конанд. ба гузориши хабаргузории Reuters, Эрон аз ҷиҳати шумораи гирифторон ва ҳамчунин паёмадҳои иқтисодии ин беморӣ бадтарин вазъиятро дар Ховаримиёна дорад. Бар асоси омори расмии Вазорати тандурустии Эрон, то 3 июн шумораи гирифторон ба коронавирус дар ин кишвар 106696 нафар ва теъдоди қурбониён ба 8012 нафар расидааст. рӯзи дуввум аст ки шумораи гирифторон ба коронавирус дар Эрон беш аз 3000 нафар эълон мешавад. пеш аз ин ниҳодҳои байналмилалӣ гуфта буданд ки шумораи қурбониён ва гирифторон ба коронавирус дар Эрон бештар аз омори расмӣ аст. ба гузориши ИРНА, Ҳасани Рӯҳонӣ рӯзи чаҳоршанбе дар посух ба ибрози нигаронии Вазорати тандурустӣ дар бораи афзоиши сафарҳо дар рӯзҳои ахир ва эҳтимоли авҷгирии сирояти беморӣ дар шаҳрҳое ки мусофир мепазиранд таъкид кард. ӯ гуфт ҳушдорҳои масъулин дар бораи авҷгирии дубораи беморӣ дар сурати риоя накардани дастурҳо бояд аз сӯи мардум ба таври ҷиддӣ мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирад. пеш аз ин мақомҳои ҳукумати Эрон аз коҳиши маҳдудиятҳо дар баъзе аз минтақаҳо ки хатари сирояти коронавирус кам аст хабар медоданд, вале аз ҳафтаи гузашта маҳдудиятҳои иҷтимоӣ дар ҳама шаҳрҳои Эрон коҳиш ёфтааст. дар ҳамин бора раиси ҷумҳури Эрон рӯзи шанбе гуфт, мардум бояд худашон муқарраротро риоя конанд. Кайонуш Ҷаҳонгирӣ, сухангӯи Вазорати тандурустии Эрон, ҳам рӯзи чаҳоршанбе вазъият дар вилоятҳои Хузистон, Ҳурмузгон, Озарбойҷони Шарқӣ ва Ғарбӣ, Курдистон, Кирмоншоҳ, Бушаҳр, Систон ва Булуҷистон, Қазвин ва Хуросони Разавиро нигаронкунанда гуфта буд. طبق گزارش‌ها پنهانکاری مقامات جمهوری اسلامی در باره سیرایت کرونا در ولایت قم باعث شد که این بیماری به همه منطقه‌های این کشور پهن شود. در همین حال در مورد آمار رسمی قربانیان بیماری همچنان شک و تردید جدی وجود دارد.